аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. Юнус Юсуфӣ, Киштии Нӯҳ, роман. идома. дар ин мавзеъ танҳо ҷое ки чархҳои чархбол метавонист ба замин расад, ҳамон ҳамвории канори чашми аждаҳо буд. чархбол барои самти лозимро гирифтану осону беосеб ба замин нишастан аз бағали кӯҳ дур ба осмони деҳа омад. садои фосиладору тарсбораш ки гоҳе монанд ба садои тиру тӯб меомад, ҳама сокинони фаркатро аз хонаҳо баровард ва нигоҳҳои олуда ба таҳлукаву ҳаяҷонашонро сӯи осмон овард. чархбол ин гуна ду бор аз осмони деҳа то бағали кӯҳ рафту омад, аммо чун дар рӯзи барф ба варзишгоҳи мактаб нафуромад. навбати се, ҳангоме ки сӯи кӯҳ мерафт, хеле поин омад. овозаш дар мавзеи гулмайдон якдам хомӯш гашт, вале ногаҳ аз дуриҳои дур чоҳи бетак меомад, гӯё ки хафаву ташвишангез ба гӯш зад. одамони болои бомҳои рӯи ҳавлиҳо равшан медиданд ки чархбол чӣ гуна ҷои по мекофт. занбурони асал он рӯз дар ҳамон ҳамвории тори санг ки бори меҳрафрӯзи ораз шабро он ҷо саҳар кардаву ба ҷустуҷӯи бурси дерсола рафта буд, анҷуман сохта буданд. ҳангоме ки чархбол ба санг наздик омад ва садои кӯҳкофашу боди тунди болҳои гардонаш якҷо чун селоби тарсбору харобкор ба он зад, занбурори асалро ногаҳ ғаризаи эҳтиёт бедору хашми зимистони дароз дар танашон заҳр гашта ба он зам шуд. фавҷи ҳашара ба ҳаво хист ва аз тирезаи андаки чархбол ки пилоти дасти чап шояд барои ба берун нигаристан боз карда буд, дарун омад. кабинаро пур кард. одамони болои бомҳову рӯи ҳавлиҳо диданд ки чӣ гуна чархбол ногоҳ ба чархидан даромад. баъд дасти тавоное аз қазо расиду қаташ кард, гӯё ки думи дароз сӯи фук омад ва монанди он ки одами пешпо хӯрда калапатара меравад, ба замин задаву дар косагии гулмайдон фурӯ рафт ва нопадид гашт. танҳо пас аз ин садое монанд ба садои тапончаи пилот дар рӯзи барф то рӯсто омад ки аз ҷавшани ҷон мегузашт. хонаи дилро лабрези дарду тарсу наумедиву яъс мекард. садои ба чашми аждаҳо хӯрдану шикастани чархбол он рӯз дар ҳамин сурат ба гӯши фаркатиҳо зад. ин ки одамони нимбедори имрӯз дар ранҷу дард ба сар бурданро дӯст медоранд ва ҳамин аст ки рухдоде аз табори садамаи чархбол сахт ҷалб месозаду ба ҳаяҷонашон меорад, зеро ин чиз лаззати он дардро то ба фалаки атлас мебарорад. дерезд исбот шудааст, аммо ман ба пуштбонӣ аз фаркатиҳо мегӯям, ин фоҷиа чизе дошт ки ҳеҷ яке аз онҳо имкони онро нодида гирифтану ба сӯяш нарафтан надошт. ин чиз пайванд ба бунёди чархболу нерӯе ки аз он мезод дошт. нек агар бингарем мебинем чархболу булдозери зард аз як матоанд, аммо оҳани чархбол сириште дорад розомезу нерӯе изтиробангез ки бархӯрд бо он кадом ҳисси ноошнову пинҳонро дар мо бедор мекунад ва аз фазову ҳавое дарак меоварад ки рӯҳро аламзадаву ошуфта месозаду ба сӯи худ мекашад. он рӯз ҳангоме ки чархбол ба санг заду шикаст, бошандагони фаркатро ҳамин ҳол дар чанг овард ва ба ҷуз шодони шаҳид ки ин моҷаро пинакашро вайрон накард ва ҳамон сар дар гиребон мунга мекард, ҳамаро саркану покан соҳили рудхона фуровард. вале касе аз фаркатиҳо то маҳалли фоҷиа наёмада, зиреҳпӯше аз шаҳр дастаи сарбозони мусаллаҳро он ҷо овард. зиреҳпӯш аз ҳамон роҳ омад ки моҳи пеш ё аз ин беш булдозеру экскаватори зардранг барои ба сои яланг гузаштан ин ҷо омада буданд. сарбозҳо то 3 рӯз дар доираи як сангандоз ба 4 су чархболи нимсӯхтаро дар косагии гулмайдон ҳалқа гирифтанд. рӯзи аввал зиреҳпӯш мурдаҳоро бурд, рӯзи дигар чархболи пора-пораро. дар ин 3 рӯз низ шавқу шӯри дидани чархболи тика-тика дар дили фаркатиҳо нанишаст. он дам ки сарбозон охирин пораҳои онро бар боми зиреҳпӯш бор кардаву бурданд,
одамони бар чашми аждаҳо расидаву ба косагии гулмайдон рехта ғайр аз замини харошу тарош хӯрдаву сабзаҳои нимсӯхтаву доғи карасину бӯи ясангезаш чизе дигар надиданд. аз он мошини бузург дар синаи зар як печ ҳатто намонда буд. аммо ҳамон пазмонии ноошнаву бекарон ки бо расидани чархбол зарфи танашонро пур карда буд, инак ба бӯи карасин ва оромии сангину бимангези пиромуни чашма омехта ба ҳоле овардашон монанди тифлони ширхори нога аз хоб хиста ки модар танҳошон гузоштаву рафта буд. мушоҳидаи ин чашмандоз нахуст ҳама эҳсосҳоро дар дилашон ба наумедиву аламолуд бадал намуд. сипас нарм нарм мадор аз дасту поҳошон бурд ки ними сари пову бархе рӯи шаху сангҳо нишаста то дер чашм аз ҷои фоҷиа наканданд. сипас ҳамон гуна хомӯшу парешон яке паси дигар хеставу сӯи рӯсто рафтанд. онҳоро ин чиз аламзада мекард ки на танҳо натавонистанд бубинанд ҳоли сарнишинон дунболи ба замин хӯрдану шикастану сӯхтани чархбол чӣ гуна буд. ҳатто мушоҳидаи мошини порапора низ муяссарашон нашуд. ин ҳол пайванд ба ҳамон кайфе дошт ки дидани дарду ранҷ барояшон эҷод месохт. ҳеҷ яке аз онон дар боғи навбунёд ки ниҳолони ғамзадааш камкам барг мекарданд ва ба девори нимавайрони он ки дунболи дар сурохи буни шах фурӯ рафтани оби чашма меҳрафрӯзи ба хашм омада бо лагат задаву шикаста буд нигоҳ накард. худованди боғро ба ёд наовард. андак пас оромии даврубари чашма ба гунае ситабру сангин шуд ки агар як тани танҳо онҷо мебуд бегумон дилаш зери фишори он пора мешуд. тобути сарбастаи нори нардро як ҳафта пас оварданд ва ҳамон гуна накшода гӯраш карданд. аз онҳое ки дар садамаи чархбол мурда буданд фаркатиҳо ҳамин раиси ҷамоа нори нарду мудири коргоҳи заршувӣ ливонро медонистанд ва гуфтугӯ дар рӯсто бештар аз ин ду буд. нерӯи ба замин хӯрдани чархбол ғайр аз пилотҳо ҳамаро ба дур андохта буд. нори нардро мегуфтанд сими ғафзе ки аз канор то канори салони чархбол мерафт ба гардан печидаву сарашро бурида буд. танаш низ ба ду қисм ҷудо буд. ҳангоми аз салон берун паридан ба теғи санг задаву ҳар ду по аз миён ҷудо гашта буд. ливонро мавҷи таркиш шояд нахуст ба ӯ расида буд ки беозору озарм бурдаву дар шохи дарахт гузошта буд. шигифтангез ин буд ки дар ҳеҷ ҷои танаш хурдтарин захм дида намешуд ва агар даҳони бозу хуни аз бинӣ рехтааш набуд мегуфтӣ ӯ худ шохи дарахт баромадаву барои андак кайф кардану даме лаззат бурдан он ҷо нишаста буд. диданитар аз ҳама ҳамо кори пилотҳо буд. кабинаи чархбол ба гунаи розомез аз тана ҷудо гаштаву рӯи чархҳои пеш устувор истода буд. оташ низ ба он нарасида буд. он ду тан пушт ба курсиҳои баланд тири фармонро ба пас кашида дар ҳамон ҳол мурда буданд. дар ин саҳна аммо чизи зананда чеҳрае аз гардан боло то пешонӣ бо мурдаи замбурони асал пӯшидаи онҳо буд ки як пушти нохун ҷои холӣ дида намешуд. фоҷиаи чархбол рухдодҳое аз шумори нолаи зан дар осмони шабу аз гап мондану мунга оғозидани марду ба пайдо омадани фавҷи хомӯшак дар рӯсторо муддати чанд аз рӯи саҳна берун карду ҳавои фаркатро гузоштану ба зодгоҳ рафтанро аз сари гулафшон низ. аз ин миён аммо садои осмону хомӯшак ноаёну ногаҳон аз миён рафт. 2 моҳ пас додгоҳ чашми аждаҳову сояи ялангро ба ҷурми афтонидану тарконидани чархболу куштори гӯшношуниди ҳайат барои ҳама маҳкум ба ҳабс кард ва дар қаъдномааш овард ки то 100 сол кандукови кониҳо дар ин ҷоҳо мамнӯъ аст ва гулафшонро ҳоле даст дод ки чанд соли пеш меҳрафрӯзро дунболи ҷанг бо нори нарду тарки мактаб, дилсардии номаҳдуд ба кори дунёву безорӣ аз одамҳо. вай инак монанди майзадаҳо ки ҳангоми хоб корҳое мекунанду чун бедор шудан пай аз кардана мебаранд, аз хона ба хона мегашт. дили нохоста даст ба чизе мезад, якдам пас дар ҷояш мегузошту берун меомад. рӯи ҳавлии пешу пас мерафт ва ниҳоят дар айвон
ҳамон ҷое ки шавҳар рӯзҳо дароз уфтодаву чашм аз бағали зар намеканд менишаст ва дар тангнои пурхамупечи андешаҳо раҳгум мезад. боре ки ин гуна омадаву нишаста буд, нохоста нигоҳаш сӯи коснизор шуд ва даруни девори нимавайрони боғ тобидану дурахшидани чизе ба чашмаш хӯрд. пиндор ҷарақае аз замин мехисту ба осмон мерафт ва нури офтоб мехӯрду мешикаст, мегусасту мепайваст. чашмак ба зан мезад ва даъват ба хистану рафтанаш мекард. ногоҳу бегумон нерӯи шодизод дили гулафшонро пур кард. аз айвон то гулмайдон ба назараш як қадам омад. чобук хисту кӯча баромад. ҳангоме ки ба соҳил мефуромад, шодони шаҳид нав бандагӣ кард, гуфт кадоме. аммо мурғи ҳамсоя тухм кард, гуфта буд, гӯё ки зан бепарво ба ин гап ба ҳамон шаст то бағали зар омад. аз девори шикаста ба боғ даромад ва санг гашт. аз шикофи буни харсанг ки оби ба душвор аз чашма то боғ овардаи меҳрафрӯзро чун оҳанрабо оҳанро кашидаву ба дили замин мебурд ва чорасозиҳои ӯ ҳама беҳуда буд, об фаввора мезад ва ба сӯи ниҳолони ташна мерафт. зан баробари дидани ин саҳна дар батнаш ҷунбишеро ҳис кард. дилаш гум зад, даст рӯи шикам дар ҷояш нишаст ва нидои шодмонӣ баровард. сомиёни азиз, шумо ин навбат қисмати анҷоми романи нависанда Юнус Юсуфиро бо номи Киштии Нӯҳ шунидед. аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов.